салом алейкум ҳамдиёрони азиз. имрӯз 14 июли соли 2021 мехостам як навори пахш кунам аз чойлоби ҳавлиям оиди ранг гирифтани ангури чиликаки сиёҳ. ин чиликаки сиёҳи маҳаллӣ аст. донаҳояш на он қадар калон мешаванд, лекин бисёр бамаза аст. аз сабаби бамаза буданаш ман ҳамин ангурро нест накардаму дар ҳавлиям мондам. ҳарчанд ки ангурҳои беҳтарин аз хориҷи кишвар овардагӣ ҳастам, лекин ҳаминро ман мондам ки оиламда маъқул аст, худамда маъқул аст. мазааш бисёр бамаза аст. ин ягон як моҳ пас мепазаде то зимистон дар болои чойлоб меистад. ин сол бисёр серҳосил омад. дигар солҳо ё хунук мезад ё ки кам мебаст. имсол бениҳоят серҳосил омад. доштагист 150 хуша дар болои ҳамин чойлоб. набинед, наздик барам нишон диҳам ба шумо. хушраашро нишон диҳам. инҷош дигар ток аст. маникюр фингер аст. ин маникюр фингер аст. ранг гирифта истодааст. маникюр фингер. ман болои зинапоя биромада навор гирифта иштам. якта аъзои гурӯҳ аст, Камил Мирзоев. доим раҳ мезанад баро ки ангурҳои ҳамсояву ангурҳои бегона нишон дода подписчик ҷамъ мекунӣ. яъне мухлисои муҳтарам як бор гӯяд ки ҳамон Камил Мирзоев рост мегӯяд ки ман ангурҳои ҳамсояро запис мекунам, ҳамсояҳо мемонанд болои чойлобаш бироед шумо. ҳамсояи Камил Мирзоев агар монанд, ҳамсояи мо намемонанд ки хонаш даромада комил болои чойлобаш даромада соҳибӣ кунӣ. мана дидед ангура ин маникюр фингери хушро киша дидед? рангаш чӣ хел. ин худо хоҳад пеш аз ид бозор мебирояд. ангур арзон шуда рафтодааст ку қирғизистон маҳкам ангур набиромада истодааст. ангур арзон шуда истодааст. маникюр фингер хай барое ки бовар кунед мани ҳавлии ман, яъне мурғои ман ки ҳамон Камил Мирзоев бовар кунад ки ҳавли худаш будааст, ҳавли ҳамсоя не. мана агар ҳамсояи Камил Мирзоев иҷозат диҳад ки даромада ҳавлиашро ҳамин озодона запис кунад, ҳамсоямон намемонад. яъне ин пайванд аст, пайванди ангури аватар. ба диққаттон раҳмат.